мувофиқи омори расмии имрӯз дар шаҳри хуҷанд 50 нафар гирифторони илтиҳоби шуш зери назорати духтурони сироятшинос буда дар беморхонаҳо мавриди табобат қарор доранд. Шурӯъ аз охири моҳи апрел то ба имрӯз дар беморхонаҳои ҳудуди шаҳр 3093 нафар беморон табобат гирифтанд, ки аз он 2347 нафарро сокинони шаҳри хуҷанд ташкил медиҳанд. дар ин бора раиси шаҳри хуҷанд маъруф муҳаммадзода ҳангоми нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. аз рӯи таҳлили вай ҳоло танҳо 50 нафар сокинон дар беморхонаҳо табобат гирифта истоданд. сокинони шаҳри хуҷанд бо эҳтироми шуд 2347 нафар мебошанд. аз ин миқдори умумӣ 1553 нафар дар беморхона, 794 нафар дар марказҳои саломатии шаҳрӣ ба таври амбулаторӣ табобат гирифтанд. умуман 4 беморхонаро барои беморон хизмат расонанд, ки дар онҳо 2229 нафар беморон бистарӣ шуда 1553 нафар сокинони шаҳри хуҷанд мебошанд. аз аввали моҳи феврал то имрӯз дар карантин қарор доштанд, яъне муҳоҷирон ё шаҳрвандоне ки аз хориҷа ворид шуданд 1780 нафар дар беморхонаҳои шаҳр ба карантин фаро гирифта шуда ва хонаҳошон баъди сиҳат муайян шудани саломатшон ба хонаҳошон ҷавоб дода шуданд ва 40 гирифтан 50 чанд нафар ҳозир дар карантин мебошанд. ман оид ба ин масъала як чизи дигара илова кунам. вақте ки мо рақамҳои гуфтем, албатта кам шудааст, коҳиш ёфтааст, сироятёбӣ кам шудааст, имрӯз мана дар беморхонаҳо беморон кам шуданд, лекин ин бояд ки чӣ мегӯяд хотирҷамъ накунад. баъзе маълумотое ки аз мана давлатҳои ҳамсоя имрӯз ворид шуда истодааст, хеле масъала ташвишовар аст. дар он ҷумҳурiyои ҳамсоя барои ин мо бояд мардуми худумоӣ эҳтиёт кунем. корҳои тарғиботи ташвиқотӣ, он риояи тавсияҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи ҷумҳурӣ, он чизе ки корҳои безараргардонӣ мо бояд мунтазам идома диҳем. аз шумо намояндаҳои васоити ахбор эҳтиромона хоҳиш мекунам ки барои тарғиботу ташвиқоти пешгирии паҳншавии касалии COVID-19 ё ки пешгирии паҳншавӣ аз авҷи дуюми ин беморӣ барои тарғиботу ташвиқот бурдан байни аҳолӣ кӯмак расонид. 53 нуқтаҳои участкаи интихоботии шаҳри хуҷанд дар давраи пандемия ба нуқтаҳои тиббӣ табдил дода шуданд. барои пешгирӣ аз ин беморӣ аз буҷаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд беш аз 380 000 сомонӣ маблағ ҷудо гардида, он барои харидории маводи безараргардонӣ ва либосҳои махсуси муҳофизатии тиббӣ сарф гардид. ҳоло вазъи эпидемиологӣ дар шаҳр нисбатан қаноатбахш мебошад, вале новобаста ба ин барои пешгирӣ аз сироятёбӣ ба коронавирус корҳои дезинфексионӣ ҳамарӯза гузаронида мешавад. 50 нафар беморон табобат гирифта истоданд, ки ин ҳам бошад 35 нафарашон муҳоҷироне ки ба ватан баргаштанд ва боқимонда беморон дар хона ҳам кам шудагӣ. гаштугузорҳои хона ба хона дар ба дар боз ҳам идома дорад. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни мардум дар ҷойҳои ҷамъиятӣ идома дорад. безараргардонӣ мунтазам рафта истодааст ва он бемороне ки бо илтиҳоби шуш ё пневмония атипикӣ ё ин ки бо тасдиқи COVID-19 ба беморхона дастрас мешаванд, саривақт ба маркази санитари эпидемиологии шаҳр хабар дода мешавад ва хонаҳошон ҳатман безарар гардонда мешавад ҳаморӯза ва шахсони алоқаманд дарёфт карда корбарӣ рафта истодааст. ҳангоми хуруҷи пандемияи коронавирус дар шаҳри хуҷанд 4 беморхона ҳамчун госпитал фаъолият намуд. инҳо беморхонаи клиникавии вилоятӣ Суғд, таваллудхонаи шаҳрии шаҳри хуҷанд, беморхонаи шаҳрии рақами 2 ва беморхонаи сироятии шаҳри хуҷанд беморони гирифтори илтиҳоби шадиди роҳи нафас, шуш ва коронавирусро қабул ва табобат намуданд. ҳоло иттилои шумораи фавт аз ин бемориҳо ба ихтиёри мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри хуҷанд нарасидааст. таҳлили амиқи соҳаи тандурустӣ дар шаҳри хуҷанд баррасӣ карда мехостам. ҳозир инҷа фактор рақам танҳо дар мавриди илтиҳоби шуш ва роҳи нафас гуфта гузашта шуд. оё коронавирус дар шаҳри хуҷанд ба қайд гирифта нашуд?
ба ҳодисаи фавт аз ин вирус кормандони соҳаи тиб чанд нафар духтурони шаҳри хуҷанд ба ин беморӣ гирифтор шуданд ва фавт оё буд ё нест? дар маркази сеси вилоятӣ ин лаборатория кор ба даромад беморон ташхис гузаронда шуданд имрӯз бо бемории COVID-19 ба қайд гирифта истода. Ман мехоҳам ба ин саволи шумо иловатан гӯям ки хеле ки ҳамаи шумо огаҳ ҳастидо 21-уми ҳамин моҳ нишасти матбуоти раёсати тандурустӣ мешавад. онҷо мо ҳама таҳлилҳоро алоҳида ба алоҳида метем. оиди чанд нафар беморон дар шаҳри хуҷанд ба қайд гирифта шуданд. мана хеле ҳамаи шумо медонтон як моҳ қабл аз ин мо дар маркази сентари эпидемиологии вилоят лабораторияро ташкил кардем ки ҳамин ковидро муайян мекунад. аз рӯи таҳлили кормандони маркази назорати давлатию санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри хуҷанд ҳангоми пандемияи коронавирус 59 нафар кормандони соҳаи тибби шаҳри хуҷанд яъне духтурон ҳамшираҳои тиб ва кормандони хоҷагии беморхонаҳо ба илтиҳоби шуш гирифтор шуданд. аммо шумораи фавти ин гурӯҳ низ дақиқу аниқ нест. фаррух мақсудзода сардори раёсати тандурустии вилояти Суғ мегӯяд барои дақиқ намудани таҳлили фавти сокинон ва кормандони тиб аз пандемияи коронавирус ва илтиҳоби шуш корҳо идома дорад ва то охири моҳ ин шумора аниқ карда мешавад. ба қайд гирифта шудагӣ дар шаҳри хуҷанд аз кормандони соҳаи тиб фавт нест, лекин фавт шудагӣ инро мо ҳозир муайян кардостем ки аз чӣ. ина мо то 21 мана таҳлилҳои худомовар нишасти матбуотӣ ва дақиқ мо ина ба шумо таҳлил карда метавонем. барои ҳимояи духтурон ва гирифторони коронавирус ва илтиҳоби шуш дар хуҷанд либосҳои махсуси муҳофизатӣ ва дорувориҳо ба таври зарурӣ захира шудааст. ҳангоми хуруҷи коронавирус беморхонаҳои шаҳри хуҷанд ба дастгоҳи сунъии нафаскашӣ ниёз доштанд. ҳоло бошад аз ин дастгоҳ 75 адад мавҷуд мебошад ки он барои беҳтар шудани вазъи бемор мусоидат мекунад. духтурои муҳофизаткунӣ ман хеле метавонам раис гуфтам аз тарафи пешвои муаззини миллат ҷаноби оли дастгирӣ шуда, аз тарафи раиси вилоят, аз тарафи муҳтарам раиси шаҳр боз маблағҳо қариби 3 муҳтарам раиси вилоят ҷудо шуд барои харидори дастгоҳи нафаси сунъӣ. ин аз швейтсария аллакай тендерош гузаштагӣ 16 адад харидори нав шудагӣ ва аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳоли ҷумҳурии Тоҷикистон қариб 20 дастгоҳи нафаси сунъӣ ба вилоят кӯмак расонда шуд. айни замон дар умуман дар вилоят 161 дастгоҳи нафаси сунъӣ ҳаст ва дар шаҳри хуҷанд қариб 75 адад ҳаст дастгоҳи нафаси сунъӣ. дар тамоми муассисаҳои ин вилоятиам шаҳриам дар шаҳри хуҷанд ки ҷойгир мебошанд ҳозир ҳама захираҳо ҳаст ва дар ин самт бо коргариҳо рафта истодааст. мана аз тарафи муҳтарам раисам барои захиракунӣ дигар лавозимотҳои ҳамин барои пешгирии коронавирус маблағҳои муайян ҷудо шудааст ва мо боварии комил дорем ки вай беморонро мо бо ҳама чиз дорувори дига тиз таъмин кардан тайёр мебошем. худкушӣ ва ҷиноятсодиркунии хонандагони мактабҳои шаҳри хуҷанд, нагирифтани маоши ронандагони нақлиёти автобус дар шаҳр ва шикояти сокинони маҳаллаҳои 3-ум, 8-у 12-уми шаҳри хуҷанд аз бӯи ғализ ва паҳлӯҳои дигари масъалаҳои иҷтимоии нишасти матбуотӣ гуфта посух дода шуд ва он масъалаҳо дар бахшҳои минбаъдии барномаи иттилоотии хабар баррасӣ мешавад. гузориши Мафнӯшкур ва Наимҷон Айёбов барои барномаи иттилоотии хабар.